ҳузури меҳмонони зиёд аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон барои иштирок дар чорумин гранд-слами душанбе идома дорад. дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахт намояндагони Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо гурӯҳи бузурги ихтиёрони забондон меҳмононро самимона пешвоз гирифта, онҳоро ба меҳмонхонаҳо роҳнамоӣ мекунанд. шоми дурӯз ҳайати меҳмонон аз Федератсияи байналмилалии ҷудо, инчунин мунтахабҳои Австрия, Италия, Словения, Олмон, Русия ва даҳо кишвари дигар вориди пойтахт шуданд. ҳамзамон доварони Федератсияи байналмилалии ҷудо низ ба Тоҷикистон омаданд. гранд-слами душанбе варзишгарони сатҳи баландро аз саросари ҷаҳон гирди ҳам меорад. албатта чунин мусобиқаҳои бонуфузро бидуни ҳузури шореҳи маъруфи ҷудо Нил Адамс тасаввур кардан ғайриимкон аст. ӯ низ мисли дигар мухлисону ҳаводорони ин риштаи варзиши зебо ҳамасола интизори баргузории гранд-слами душанбе мебошад. мусобиқа барои тамошобинон ташкил мешавад ва ба назари ман беҳтарин ҳаводорони ҷудо дар ҷаҳон маҳз дар ҳамин гранд-слами душанбе ҷамъ меоянд. ҳама ба муборизаҳо шавқ доранд ва онро дӯст медоранд. барои шореҳӣ кардани гранд-слами душанбе ман бо як ангезаи дигар меоям ва бори чаҳорум аст ки дар кишвари шумо ҳастам. умедворам ки ин навбат низ гранд-слам хело ҷолиб баргузор мешавад. ёдовар мешавем, ки дар гранд-слами душанбе иштироки 240 варзишгар аз 34 кишвари ҷаҳон дар назар аст. вуруди меҳмонон ба кишвари мо тамоми шаб идома кард. бархе аз ҷудокорон бори аввал барои иштирок дар ин мусобиқа ба Тоҷикистон омаданд. ман дар вазни то 81 килограмм ба рақобат мепардозам ва умедворам ки ба натиҷаҳои хубе ноил мешавам. ба ин мусобиқа бошад бо умеди бисёр калон омадаам, зеро тамринҳои зиёдро анҷом додам, махсусан ҳангоми омодагӣ ба чемпионати Аврупо. ва умедворам заҳматҳои ман натиҷа биёранд. ҳоло дар ин гранд-слам як марҳилаи нав барои ман оғоз мешавад. ҳадафи ягонаи ман иштирок дар бозиҳои олимпӣ аст. пас тосқулоҳи бузурги душанбе як озмоиши хеле хуб ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки мусобиқаи гранд-слами душанбе аз 1 то 3 май баргузор мегардад. дар ин муддат мухлисони ҷудо шоҳиди партофтҳои зебо ва рақобатҳои хубу диданӣ хоҳанд шуд. мусобиқа чун солҳои қаблӣ дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ доир гардида, вуруд барои ҳамаи мухлисон ройгон аст.